фармони авфи қариб 900 зиндониҳоро ки барои содир намудани ҷиноятҳои начандон вазнин дар ин авф ворид шидагӣ ҳастанд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълумае ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳатман лайк мондана фаромӯш накунен. Як хабари хушай. аввалан хотиррасонтон мекунам ки касое дар Федератсияи Русия қарор дорен ё берун аз Россия қарор дорен, агар хоҳен фаҳмидан ки патентҳои шумо оригинала ё ки сӯхтагие, номери WhatsApp мебирояд, дар ҳамин WhatsApp бинависонен, проверкаи патентҳо мекунанд ва ҷавобшам мегардонанд. бисёри патентҳоро ҳозир медонем ки дар Русия аннулироват кардесиянд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармони авфи қариб 900 зиндониҳоро имзо кард. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармон дод ки 897 зиндонӣ аз адои минбаъдаи ҷазо озод карда шаванд. яъне ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба Иди Наврӯз авфи маҳбусон мешавад. ин фармон рӯзи 20 март имзо шуд ва дар тавзеъи он гуфта мешавад ки ин кор бахшида ба ҷашни Наврӯз ва дар асоси принсипи инсондӯстӣ, ғамхорӣ ба оила ва кӯдакони наврасон анҷом шудааст. фармони мазкур нисбати маҳкумшудагоне ки татбиқ мегардад ки барои содир намудани ҷиноятҳои начандон вазнин, дараҷаи миёна ва вазнин аз озодӣ маҳрум карда шуда дар муассисаҳои ислоҳӣ адои ҷазо менамоянд, омадааст дар тавзеҳи фармони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон. баъде ки фармон аз ҷониби президент ба имзо мерасад, баъдан рӯйхат пешкаш мегардад ки киҳо бояд дар ин авф ворид карда шаванд. ҳозирашда танҳо гуфта шидагӣ ҳастае ки ҷиноятҳои начандон вазнин, ҷиноятҳои миёна ва ҷиноятҳои вазнин дар ин авф ворид шидагӣ ҳастанд ва рӯйхати нафарҳое ки бояд авф карда шаванд пешкаш мегардад. баъдан мо метонем ки ана ҳамон рӯйхата гирифта ба маълумоти шумо бирасонем. ҳозирашда гуфта мешавад, хушхабар расонида мешавад ба маълумоти шумо ки рӯзи 20 яъне имрӯз бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 897 нафар зиндонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон авф карда мешаванд. боварӣ дорам ки ин чиза чандин нафарҳо интизор буданд ва ирам ба муносибати Иди Наврӯз аз ҷониби президент ин фармон ба имзо расонида шуд. ҳамчун асосҳои принсипи инсондӯстӣ ва ғамхорӣ ба оилаву кӯдакон гуфта ин фармон имзо шуд. интизор шавен, видеоҳои моро пайгирӣ кунен ва дар ҳолате ки рӯйхат пешкаш гардид, худованд хоста боша, боз видео мекунем, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. зиндаву сарбаланд бошен. саволҳо боша метонед ки дар комментария бинависонен. аз сабабе ки ин видеоро мо хостем ки фаврӣ ба маълумоти шумо бирасонем, айни ҳол дар ин видео комментарияҳоро намехонем. худованд хоҳад баъд дар видеои оянда ҷамъоҷамъ ба бисёр саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. раҳмати калон барои диққаттон. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.